Як ҳафта пас аз 15-солагиаш Мумтоз духтари Шаҳноз Комилзода хабарнигори тоҷик аз сӯи ду ҷавон латукуб шудааст. Пас аз нашри ин ҳодиса дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва дар пайи вокуниши ҷомеаи шаҳрвандӣ мақомот ба ин қазия расидагӣ карданд ва зидди Кароматулло Қурбонови 19-сола ва Маъруф Носирови 27-сола парвандаи ҷиноӣ кушоданд. бубинед мо тафтиш кардем инҳо кадом равияи динӣ ва чизҳои динӣ ҳеҷ иртиботе надоранд. ин бачаҳо гуфтанд ки аз ҳамон қишре ҳастанд ки фикр мекунанд ки духтар агар шим пӯшид, духтар агар мӯҳояшро боз гузошт, ин яъне фоҳиша аст ва ин фоҳиша ба ҷомеа таъсири бад мерасонад. ба қавли Шаҳноз Комилзода қазия пас аз нисфирӯзии 19 декабр дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи пойтахт рух додааст. духтараш барои дидори дугонааш меравад ва дар роҳи бозгашт бо ин ҷавонон рӯбарӯ мешаванд. ҷавонон барои надоштани рӯймол ва пӯшидани либоси замонавӣ Мумтози 15-сола ва дугонаашро дашном ва латукуб карданд. бино ба маълумоти Вазорати корҳои дохилӣ нисбати дастгиршудагон Кароматулло Қурбонов ва Маъруф Носиров бар асоси қисми 2 моддаи 237 кодекси ҷиноӣ парванда оғоз карда шуда номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ман намехоҳам аз меъёр зиёд ӯро ҳатто як зарра аз меъёр зиёд ҷазош битин. ҳамон қадаре ки сазовор аст ҳамуша ҷазо тин. ҳоло Мумтоз дар ҳолати шок қарор дорад ва дугонаи ӯ зарбаи мағзи сар бардоштааст. дар шарҳи ин мавзӯъ равоншиносон мегӯянд ки бояд заминаҳои рух додани чунин ҳодисаҳо таҳқиқ шавад ва бо ҳар ду тарафи муноқиша кор карда шавад. сабаби асосии беадабӣ, бетарбиягӣ, бефарҳангӣ. баъд як мушкилоти дигарам ҳамин аст ки ба фикри шахсии ман дар ҷомеаи мо кӯдак, зан ҳаракат мекунанд ки аз худашон вобаста бошад доимо. ҳамин нафарон, зан ҳам кӯдак ҳам, яъне нафаре ки бо ҳамин роҳ шояд ки як муҳимияти худро дар зиндагӣ эҳсос мекунанд. як дастоварде ки надорӣ, баъд ҳаракат мекунӣ ки худро дар як чизи дигар нишон диҳӣ ва пеш аз ҳама дар болотар будани худ аз зан. ҳоло Шаҳнозу Мумтоз ёрии равонӣ дарёфт мекунанд. онҳо талош доранд бо ин роҳ зарбаҳои равонии худро кам кунанд.